бонувони азиз, як хушхабар. Дар маҳаллаи Зарафшон рӯ ба рӯи анамин мактаби 96 мағозаи хеле зебои занона кушода шуд. Марҳамат, дирӯз дар кушодашавии ин мағоза иштирок карда будем. Инчунин ровии беҳад шинохтаву зебо Сабринаи Назрӣ будану дигар блогерҳо ҳам ҳузур доштанд. Марҳамат, шумо низ биёед тамошобино. Беҳад мағозаи зебо барои шумо, барои бонувони азиз кушода шудаги интихоби либоси зебо, интихоби пояфзолу ҳар намуда, мисол шарфу сумкаву платьяву мато, ҳамаш хеле зиёдай. бовар кунед, интихобш хеле ва хеле зебояй. ҳатман биёед фазои иҷара бинед, чӣ хел хушрӯ. хулоса дӯстони азиз, инчунин дар иҷа акция сардодагиянд. ҳатман ман инора навор кардагӣ ҳастам. пайгирӣ кунед наворора, дигарошам мебинен чӣ хел нархҳоро пешниҳод кардагиянд. нархҳои хуби хуб барои бонувон. болопӯшора фасониша бинен. ина двойкаҳои хушрӯ ҳамаи чӣ доранд, бовар мекунед, ҳамқа хушрӯ вай эксклюзив. бонувон бисёриё мехоҳанд ягон чизи нодир дошта бошанд. ҳатман биёед, анами нуқтаи савдо ҳама намуди шароит барои занҳо ҳаст. мана бинен чӣ хел матоъҳои хушрӯ, двойкаҳо, мана бинен чӣ хел либосакҳои фас. тамошобинони азиз, нигоҳ кунед, куртои фасони туркӣ барои шумо пешниҳод шудагиай дар мағозаи нав, маҳаллаи Зарафшон, рӯ ба рӯи мактаби 96. Иқа хушрӯван, ино турецкияна? Ино бори туркиян, ҳамаш туркӣ. тамошобина бинен чӣ хел хушрӯван. ҳамашон скидка қатиян. ина духтарако барои шумо нигоҳ кунед, чӣ хел куртои фасон, ҳамаш новинка пешниҳод кардаистиян. бале, бинен тамошобина чӣ хел хушрӯ, ҳамаш моделҳои новинка бори Турция. мана духтарако доставка дорана, рақамашонам мемонем дар рӯи экран. касоне ки имконияти омадан надоранд, нависен дар ва как доставкатон мекунанд. иқа хушрӯ, иқа зебанда, беҳтарин. ира бинен тамошобино. ва иқа хушрӯва шабнам. бори навая? бори наван. ба хотири кушодашавии магазин скидка дорем музаффайда. беҳад хушрӯ. бори Туркия на? турецки фасон. тамошобино. ино чанди шидан? Ё 1200 сомон аст, скидка дорем бо ба хотири кушодашавии магазин нав. 1200 сомон. тамошобинони азиз, бо арзон мешавад. ҳозир сезони ҳамина омадаст. марҳамат, каседа дар корай интихоб кунед, дар ва как доставкатон мекунанд. ёки биёед маҳаллаи Зарафшон, рӯ ба рӯи мактаб меша, аз бозорча камакаги тарафтарак. марҳамат, биёед духтарако, бо ай пеш бинен, страничкашонам отметид мекунам. будроен уҷара хабар гирен. марҳамат, рӯ ба рӯи мактаби 96 тамошобино сари раҳ даянд. мана марҳамат, ира бинен, шаишта хушрӯ, шаишта хушрӯ, моделҳои беҳад фасон. ира бинен, ина ҳамаш эксклюзив. диден ин магазина нав кушодагиянд. духтарако, шабнам шумода обзор кардаистай. марҳамат, метавонен биёен харидорӣ кунен. иҷада интихоб зиёдай. метавонен дархост кунен, доставкатон мекунанд. ира бинен духтаро, ҳамаш фасон, бои гуфти гапо хушрӯ. моделоша бинен бисёрай. ина марҳамат, вайшам нишон чен. ина ицбеча. иш бо дига хелай. диден нархиш чӣ хелай бад? и ғавзтарака зимистонда мешава пуши. о аллакай баҳориянд духтаро. марҳамат, чӣ моделиш дар корайтона? интихоб кунен, доставкатон мекунанд. мана марҳамат, биёед духтарако, беҳтарин моделҳо бо нархи дастрас. фасони двойкора бинен духтаро, аҷоибот. магазини нав омадагием тамошобино. барои кушодашавишон аксия эълон кардагиянд. ина ҳамаша арзон кардиянд. турецки тоза 1200 1100 сими буданд. ҳозир чанди шидан? диден двойкачо 600 800 900 нархошон ҳама хешидагиай. ира бинен, ҳамаш турецки тоза, якум сорт, ҳичи намешава. эксклюзив мепурсен. марҳамат, ира бинен чӣ хел хушрӯ, хермис.
ана брендави тамошобино и тройка яй чанд сом ана и тройкара 900 сомон кардагиян баъд иҷода бо дига моделошам ҳаст духтаро биненда маъқултон меша ва и адидаса бинен спорт стил аҷоиб и чанд пулай 800 сомон тоза туркия духтаро маҳаллаи зарафшонаи магазин дар маҳаллаи зарафшон рӯ ба рӯи мактаби 96 марҳамат биёен ай пеш бобинен сари раҳ дай ба осонӣ умед дорам ки ба осонӣ меёбен суроғаи мағоза мушкил нестай тамошобино ина и чанд буд 600 ино 600 сомон духтаро нигоҳ кунен чихо хушрӯ двойка чаям фасонак 600 сомон дига цветошам ҳастай мана расветкоша бинем бо чихо хушрӯ вай шабинен охи духтаро хитон медонен кӯи туркиёро амията мегири чанд сол мепӯши дига ҳичи намеша на сангаш на мисол материалаш мана марамат на бо аймода мерава ино хушрӯе ҳастан ки рабинен марамат ҳатман биёен ай пеш бо бинен духтаро омадан натонен рақамошона мондагим дар рӯи экран нависен доставкатон мекунам шабнам шарфои хушрӯра тоқа мепӯше на ира бинен тамошобино ин новинка ҳози аз наздик нишон дидем порачаҳои санг дора бинен чихо хушрӯ чандта расветка дора дифференсия ва тамошобино нигоҳ кунен як борак биненда ай 40 сомон то 160 сомон будай нархошон ино ҳамаш бори туркиву бори дубая марамат тамошобино ина касоне ки имконияти омадан доранд биёен аз пеш як бор ин мағозаро назар кунен навк шуда шудагиай барои бонувон ҳама намуди либос шарф сумка пойафзол ҳама чӣ меёбен маҳаллаи зарафшон рӯ ба рӯи янами мактаби 96 марамат сари раҳ дай тамошобино ба осонӣ пайдо мекунен чӣ хеле гуфтум бо касе имконияти омадан надора нависен хушон доставкатон мекунам чӣ хел нақс арзон кардагена беҳтарин доставкаям доранд ина рақамошона мемонам дар рӯи экран бинен расветкои хушрӯ дора тамошобино ира бинен ва ина ёра бинен тамошобино марамат шарфои оригинал дар кортон бошанд новинкаи фасон магазин ки навк шуда шудагиай ҳамин ҳамаи борои гуфти гапо последни коллексияро овардагиан ҳама борои новинкаяй ҳатман биёен брендои машҳурай ҳамаш брендои машҳурай чӣ расветкае ки дар корайтона ина ба осонӣ пайдо мекунен интихоб хеле зиёдая фасона тамошобино ина материалои фасон материалои хушрӯ дар кортон боша ин магазин навк шуда шудага ина арӯсакҳои хушрӯ духтарако занҳои азиз мана гулчин карда овардагена инами хоҳар ҳамаша барои шумо гулчин карда овардагай анамихе материалои фасона ира бинен охи чихе хушрӯ ва ира бинен тамошобино арӯсакҳои хушрӯ биёен материалошон ами ай чанд сум сар мешавад то чанд сумара то $3000 сом ай $100 то $3000 неке нигоҳ куненда духтаро материалошон ҳамаш нодиран ира бинен чихе хушрӯ кори дастӣ рафтагиай ҳеч ке надора як чизе мепӯшанд ки дигаро надошта бошанд духтарако ҳатман биёен ина нигоҳ кунен ана киртоям ҳаст хушрӯа ина марамат биёен иҷода киртои вечерни бисёрай марамат омада бо айпеш метавонен ки харидорӣ кунен маҳаллаи зарафшон рӯ ба рӯи мактаби 96 сари раҳ дар тамошобино ба осонӣ меёбен ина рӯ ба рӯи намин мактаб хулоса дӯстони азиз рақамашонам мемонем бо ҳамроҳи хучон ҳам суҳбат шавем ҳамаш брендои машҳури ҷаҳонанд тамошобино мана чӣ намудаш дар корай интихоб кунен доставкатон мекунанд мана беҳтарина
аҷоибот духтарако хушругии киртара бинен нигоҳ куненам қадар навор мекунам анами стил неста ина бинен да духтарако эксклюзив киртара бинен фасониша меги дузондагӣ ҳамаш хушру диден чинда кор кардагӣ ҳами 1200-1300 сомона тамошо бино фасониша бинен духтаро хеле стило нестай ҳар ҷуда ина бинен чӣ хушру киртошон марамат тамошо бино каседа дар кор боша ҳатман биёен духтаро ира бинен борошон бисёрай хушрувай мана ҳама намуди болопӯшо ҳастай двойка тройка чизе гирен бори Дубай бори Турция ҳамаш дар анами нуқтаи савдо маҳаллаи Зарафшон рӯ барои мактаби 96 на рӯ барои мактаби 96 мана ира бинен чӣ хушруван тамошо бино иҷода бо борои навинкаям мебиёя магазина нав кушодагиан ҳози борошон ҳамаш навай леки якчанд ҳафта пас боз ҳам навинкои мавсимӣ мебиёя ҳатман омада хабар гирен боварӣ дорум қахшруае ира бинен ҳамаи ҳамино кори дастиян чӣ хеле гуфтем ҳамаш нодиран тамошо бино ҳар ҷода нест ина мана диден беҳад хушру ва духтарако нигоҳ кунен бахшида ба кушодашавии магазини нав ҳама намуди анамхе курткои 800 сомонора чанд карден 400 сомон кардагиан нигоҳ кунен ҳамаш бори Туркия духтаракое ки гирифтагиан аз ин куртко медонанд ки нархи аслишон чандай мана 400 сомони успед кунен беҳад аксияи хуб пешниҳод шудагиай ина брендошон брендои машҳур ҳатман биёен тамошобино маҳаллаи Зарафшон рӯ барои мактаби 96 мана нигоҳ кунен безрукавкошонам ҳаст иноям ҳамин нарха ҳамаи ҳаминора диден турецки хитон медонен ки аз 1000 сомон болояи Туркиё леки дар иҷа 400 сомон кардагиан ина духтаро курткои фасон ё ки безрукавкои фасон гирифтанӣ бошен аз аксия ҳатман истифода бурда харидорӣ кунен мана бо касоне ки имконияти омадан надоранд нависен доставкатонам мекунанд рақамошон ҳаст дар рӯи экран тамошобинони азиз анами киртаву анами намуд ва якора бинен худичаву туникора бинен ҳамаш турецкиан акция сар додагиан барои кушодашавии магазини нав ҳамаи ҳамино акция шудагиай мана бинен ҳамаи ҳами брендовиай аз 200 сомон то 500 сомона нарх гузорӣ шудагиай мана турецки тозаяй нархҳои аслишон чанди будан ёра 500 сомон буд баъзеҳош 200 сомон шудагиай тамошобино дидан хушругиша марамат ҳатман як маротиба биёен ай пеш бинен ва ира бинен чӣ хушручае мана диден ҳамаи ҳамида акция рафтестай тамошобино ина ҳатман омада айфеш тамошо кунен омада натонед нависен қачон доставкатон мекунанд маҳаллаи Зарафшон рӯ барои мактаби 96 магазини занона ҳамаш инами борои навай тамошобино омада як борак биненда назар кунен ира бинен кори дастӣ бо рафтагиай диёр ҳамаш пад брендан диден чӣ намудам инҷада либосе мебинен бори навинкай ҳамаша бо нархи арзон шумода пешниҳод мекунанд ина диден чӣ хушрӯй ина тигрицо метавонен ки дархост кунен доставкатон мекунанд ва иша бинен хушрӯчае пишакчаша бинен мана марамат ҳамаи ҳамино акция шудагиай